бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ё ЮНИСЕФ дар душанбе дар гузориши нави худ гуфтааст, дар Тоҷикистон аз ҳар 3 кӯдаки синни то 5 сола як нафар ба камбизоатии шадиди ғизоӣ гирифтор аст. ин созмон шарҳ додааст, ки чунин кӯдакон наметавонанд хӯроки серғизо ва гуногунро дастрас ва истеъмол намоянд, то ба таври муносиб рушд ёбанд. намояндагони Вазорати Тандурустии Тоҷикистон ин арзёбии ЮНИСЕФро чандон дуруст намешуморанд. ман фикр мекунам, ки ино дар назар доранд норасоиди маводҳои ғизо, яъне дастрас набудани ҳамин маводҳои ғизо. Деки ман ҳамина қайд кардани ҳастам, ки дар Тоҷикистон барои ғизо додани кӯдакони то синни 5 сола тамоми шароит вуҷуд дорад. фақат тарзи дуруст истифода бурдан ва сари вақт истифода бурдани ҳамин маводҳо зарур аст. Вазорати Тандурустии Тоҷикистон дар мавриди камбуди ғизои кӯдакони то синни 5 сола омори худро дорад, ки бар асоси тадқиқоти мутахассисони вазорат ба даст оварданд. аз 1,263,770 кӯдак ҳамагӣ 6%-ашон 6%-ашон ба ин беморӣ вай камвазнӣ гирифтор ҳастанд. ман тадқиқоти соли камбуди ғизо вай гирифтор ҳастанд. 6%, ки ин нишондодҳои дигар давлатҳо 5% ташкил меояд. аз мо 1% мондааст. 1% мо метавонем, ки то соли 2030 ба ин мақсад барасем. ба гуфтаи намояндаи Вазорати Тандурустӣ, ҳукумати Тоҷикистон барномаи хоси ғанисозии ғизо ба витаминҳо, махсусан орд, як ғизои аслии кӯдакони аз 6 моҳа боло ва калонсолонро рӯи даст гирифтааст, ки ба таъмини кӯдакони то 5 сола ба ғизои зарурӣ мусоидат хоҳад кард. бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар тадқиқоташ зикр кардааст, ки омили аслии камғизоии кӯдакон қодир намудани оилаҳо ба хариди хӯроки серғизо ва қодир намудани волидан ба қабул ва риояи амалияҳои мусбати ғизодиҳии кӯдакон мебошад. шири модар ки нарасид пичини гандумак майда мекунем бод мешава, ки оби шурборати мешава, ки мисол гирем махсус шира барои кӯдако манам хел мевагира майда мекунем, ҳамин худаш ғизо меша. хеш шири модар медодем. шири модар ҳози намераса, шири магазин меган доктор ба таъиноти доктор қатъӣ метим ҳамин чизамо хай нархнави магазин қиматтар ба мои шозирамо намераса. табибон ҳушдор медиҳанд, ки камбуди дастрасии кӯдакон ба ғизо паёмадҳои ногувор дошта, ин боис ба бемориҳои гуногун, қомати кӯтоҳ доштан ва ҷисман дуруст инкишоф наёфтан мегардад. ба иттилои бунёди кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид, беш аз 431 000 кӯдаки синни то 5 сола дар Тоҷикистон ба камбизоатии шадиди ғизои кӯдак гирифторанд, ки ин боиси то 50% афзоиш ёфтани эҳтимолияти гирифтории онҳо ба лоғарӣ мегардад, ки як шакли ба ҳаёт таҳдидкунандаи камғизоӣ аст.